салом дӯстон, дар ин видео дар бораи калиди транзистории гап мезанем ва дар стенди озмоишӣ дар амалия инро месанҷем. нақшаи шартии мо иборат аз ду транзистори сохтураш NPN ва PNP, як лампа ва як резистори муқовиматаш тағйирёбанда. принсипи кори схемаи мазкур чунин аст. вақте ки мо нақшаро ба манбаи ҷараёни 5 волта пайваст мекунем, дар қисмати болоии нақша ҷараён пайдо мешавад ва транзисторҳо ба таври нисфӣ ба кор медароянд. барои пурра ба кор даровардани транзисторҳо муқовимати резисторро тағйир медиҳем. ҷараёни ниҳоят хурд ба базаи транзистори якум меафтад ва ин транзистор кушода мегардад. кушода шудани транзистори якум сабаби кушода шудани транзистори дуюм мегардад ва ҷараён аз эмитер ба коллектори транзистори дуюм мегузарад. ин ҳолат боиси равшан шудани светодиод мегардад. калиди транзисторӣ маҳз ана ҳамин хел кор мекунад. тавоноии ин гуна калидҳо вобаста аст аз тавоноии транзисторҳо. боқимондаашро дар видео бинед.